Altın gülü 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 gülü. Altın gülü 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 gülü. Çori dil sanam sanam sanam. Tukre tukre zara zara. Çupke çupke. Oh. Рӯзи сеюм числа соати 22:00 ба вақти Тоҷикистон, 20:00 ба вақти Москва, финали бозии BMW X7 ё хона дар центри Душанбе, панҷтаи дига BMW GC. Болои ҳар як мошин я мошини дига подарка. Ҳозир як дона билет бигӣ, рӯзи сеюм числа биё, дута мошина қабул кун. Ай мегирӣ, бигӣ, намегирӣ, охи нем тапака дарем сарат майда мекунам. Ҳар рӯз ризқи ту неста, ҳар рӯз шанси ту неста. Ҳам рӯза шанста истифода бар, ки пагата намедонӣ чӣ гап мешавад. Ба як комментария соҳиби BMW X5. Ман ҳайрон мешавам, ки ту чӣ ба ҳамира истифода намебарӣ. Мебарӣ мошина, 1 миллион сомон мефурӯшӣ, 10-та такси мехарӣ, ҳар моҳ 60 000 сомон, 60 000 сомон фоидаат меорад. Кадом нафаре ки ҳозир медурояд, 1200 сомон да билет мегирад, ҷош да як телефон подарка ш мешавад. Бо ҳам қаблетош дар дури барабан бозӣ мекунад. Худо бигирад, бобои барфӣ дар соли нав ту да подарка намеёра. Олиам дар хона чиштаӣ. +992 979 19 14 14. Дар зиндагӣ мегам, фикр бикун, не ки бар баровар гам фикри кадагӣ, кам-кам амал бикун. Ҳаракат кадӣ, дар зиндагӣ соҳиби як чӣ мешавӣ, ҳаракат накадӣ, соҳиби ҳеҷ чӣ намешавӣ. Рӯзи сеюм числа соати 22:00 ба вақти Тоҷикистон, 20:00 ба вақти Москва, финали бозии BMW X7 ё хона дар центри Душанбе, панҷтаи дига BMW GC. Рӯзи сеюм числа рӯзе ҳаст, ки, брат, ту ба анам орзу ҳавасат мерасӣ. Рӯзи сеюм числа рӯзе ҳасте, ки ту анам орзу ҳаваси кӯдакӣ та амалӣ мекунӣ. Болои ҳар як мошин я мошини дига подарка. Кадом нафаре ки ҳозир билет мегира, любой мошина зад, я мошини дига подарка. Мардум, рӯзи сеюм числа финали бозии 14-та мошина, ята дутане, 14-та мошин. Нигоҳ, ки болои ҳар як мошин я мошини дига подарка, значит, 14-та мошина. Хонарам задӣ, я мошини дига мегирӣ. Ба як комментария соҳиби BMW X5. Анаки шанса бин, ки ман ҳайрон мешавам, ки ту чӣ ба ҳамира истифода намебарӣ. Иҷа ҷои на мошенник ия, на ҷои дурӯға, на ҷои фанду фиребае, ки бозӣ дар шоҳидит мезгара. Э бача, стил стили венома, стил стили американская, стил стили мошини ҳастае, ки як дона не, мошине ки ҳастае, ки дона донае, мошине ки ҳастае, хеле чинда чиндай, арзандаву зебандай. Кадом нафаре ки ҳозир медурояд, 1200 сомон да билет мегира, ҷош да як телефон подарка ш мешавад. Бо ҳам қаблетош дар дури барабан бозӣ мекунад. Дар ному ҷону брат, ҳам қаблетгири ҳами як дона бигӣ, басандай, а як дона зиёд нагӣ. Ӯ бозингари 1200 сомон да бигӣ. Ҳами ризқи да боша, ба як дона ҳам мезанӣ, ризқи да набоша, 100 дона ҳам бигӣ, намезанӣ. Барои ҳам қа беҳуда ҳар ҷода тратить наки. Илтимос, ҳам як дона бигӣ, а як дона зиёд наги. Дар ному ҷон, ҳам ризқи фарзандота бар ҳамра да фарзандот бите. Ҳами ризқи да боша, як дона қатъиан мезанӣ, ризқи да набоша, 1000-та билет бигӣ, намезанӣ. Чо мекунӣ? Ризқи ҳам фарзандота як ҷода просто расход мекунӣ, мерава. Рӯзи сеюм числа соати 22:00 ба вақти Тоҷикистон, 20:00 ба вақти Москва, финали бозии BMW X7 ё хона дар центри Душанбе, панҷтаи дига BMW GC. Анаки бески рӯзи сеюм числа чӣ рӯзае? Рӯзи сеюм числа анам рӯзае, ки эй нав гудакӣ да орзу мекардӣ, брат. Ҳолиам то рӯзи сеюм числара вақт дорӣ, ки бидрои, як дона риск мезанӣ, соҳиби BMW X7 мешавӣ, ки чӣ қа проблемат халос мешавӣ. Не ки ба 55 сомон, а бача, 55 сомон ози як замони шудаге тира соҳиби BMW X7 мекунад. Зато сарта дар пеш ҳар кас хам намекунӣ, брат, ки мошини хитай любой намуд медонӣ, мебарӣ, мефурӯшиша. Барои анам қа ҳаракат ки дар зиндагӣ, риск. Ҳамин қад мегум: дар зиндагӣ просто так нагард, ки ягон фоида нест. Як бор бес уже 30 сола шидагӣ, дануму ҷонум, ҳаракат ки ақаллан кор намекунӣ, дар ҳами як бор риски 55 сомонда худат би. Рақамҳои 14 14 фақат ватсапай, рақамҳои 39 39 Душанбе Сити, +992 979 19 14 14. Ана ин рақамҳое ки 14 14 ватсапи холия. Ана ин рақамҳои 14 14 тира соҳиби ана ин BMW X7 мекунад, на ин ки нав рақами арусат. Да 24 соат қатъиу духта гап за, ягом ҷо, ягом дар зиндагит плюс намеёвӣ, фақат минуси холӣ меёвӣ. Ҳамон аз худа давом духтаам мекунӣ. Ана ки бес фигир ки инаи ватсап тира соҳиби BMW X7 мекунад. Ӯ ватсап не, ватсапи аруса тира ягон вақт соҳиби ягон чӣ намекунад.